дар дораи сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат ҳудуди 2 километр роҳи нақлиётгарди деҳаи файзбахши деҳоти Бозорбой Бурунов бо иқдоми соҳибкори ватанӣ Илҳомиддин Яъқубов ва аҳолии деҳаи мазкур асфалтпӯш карда шуд. ин иқдом бо мақсади сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Яъқубов Илҳомиддин ва сокинони деҳаи файзбахши ҷамоати деҳоти Бозорбой Бурунов 2 километр 500 метр роҳро барои мунфарш намудан ба нақша гирифта шуд ки айни ҳол 1 километр 500 метри об пурра аз таъмир бароварда шуд. ин нақшачорабинии мақомоти ҷумҳурии ҳукумати давлати шаҳри Ваҳдат бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Бозорбой Бурунов 53 иншоотҳо ба нақша гирифта шудааст ки айни ҳол 16 таи он пурра ба истифода дода шуда боқимонда корҳои сохтмонӣ идома дорад. сокинони ватандӯсту бунёдкори ин деҳа бо азму иродаи қавӣ ба таври шабонарӯзӣ заҳмат кашида истоданд то 4 километр роҳи боқимондаи деҳаро асфалтпӯш намоянд. дар ин баробар дар дигар деҳаҳои ҷамоат корҳои ободонию созандагӣ асфалтпӯш ва бетонпӯш намудани роҳҳо бо маром идома дорад. бояд гуфт ки 28 километр роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта аз ҳудуди деҳоти Бозорбой Бурунов мегузарад. бо дастгирии раиси маҳалла Ҳалимов Назриддин ва бо дастгирии раиси ҷамоат Ашуров Шоҳинҷон роҳҳои байни деҳавӣ ҳамашон мунфарш карда шуданд. дар ин ҷо ҳиссагузории соҳибкорон аз он ҷумла Ашуров Мухтор ва Яъқубов Илҳомҷон ҳастанд. ғайр аз ин боз бобои Ғафор ҳамчун соҳибкор ҳиссагузори баланд ва ғайр аз ин бо дастгирии аҳли деҳа роҳҳои маҳалла мунфарш карда шуда чарағон карда шуданд. фарзандони мо дар ин деҳа рӯзҳои барфу борон лой руд ба мактаб мерафтанд, мушкилиҳо зиёд буданд, барои ҳамин мунфарш карда шуданд ки фарзандони ин деҳа азоб мекашанд. ташаббускорони ин иқдоми неку шоиста дар марҳилаи аввал 1 километр 600 метр роҳи дохилии деҳаро бо сифати баланд мунфарш намуданд. дар ин баробар дар дигар деҳаҳои ҷамоати деҳоти Бозорбой Бурунови шаҳри Ваҳдат корҳои ободонию созандагӣ, асфалтпӯш ва бетонпӯш намудани роҳҳо, чароғон кардани кӯчаҳо бо маром идома дорад. ҳамзамон дар идомаи ин ободкориҳо сокинони сарбаланду меҳандӯсти деҳаи файзбахши деҳоти Бозорбой Бурунов бо сами дастаҷамонаи соҳибкорону мардуми деҳа асфалтпӯшкунии роҳҳои байнидеҳавиро ба анҷом расониданд ки ин гувоҳ аз иттиҳоду якдилии соҳибкорон ва мардуми деҳаи мазкур дарак медиҳад. бояд гуфт ки иқдоми асфалтпӯшкунии роҳҳои маҳаллӣ бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат ва сами фаъолонаи соҳибкорони бонангу номус ва сокинони деҳот ба ҳукми анъана даромадааст. иқдоми асфалтпӯшкунии роҳҳои маҳаллӣ ва байнидеҳавӣ ки дар қаламрави шаҳри Ваҳдат бештар ба самгузории соҳибкорону сокинони маҳаллӣ амалӣ мегардад, сокинони заҳматпешаи деҳаи файзбахшро низ бетараф нагузошт.